салом алейкум бачакои Самара лайкора бзанем. Не акай будур ай Самара хеси прамой пеш мумад я. Не бардар ай Самара хес прамой пеш мумад. Даже хонатон нарафти я. Ина бардаро кадомтон ай Самара омадани ай Москва ай Ленинград ай гиҷои мин бардаро магазини мо шаҳри бохта дай бардаро центри Қирғанда дукони 84 и бардар ай Москва я телефон харид растамушка дагил на растамушка дагил растамушкаш бу пуля телефон я ид растамушкаш накард ома телефони бе растамушкаш дод я растамушка дора гирифти мере яка и бардар ай шаҳртуз ай гиҷои шакал ай шаҳртуз ай ватанш дайна бардаро шаҳртуз лайкор абзане пайпта закнен бардаро ки ай Москва телефон мехаред телефонтон бе растамушка мефуратон растамушка накнен биен ҳамнарда телефонам нархишда бардаро метунтона не бардар я телефон гирифтад ай Самара телефон растамушка дагил дабад омад я телефони растамушка дор дузумака одамо чи гуфтани чихеле магазин якаси мо чихела бардаро магазини мо шаҳри бухта дай центри Қирған дай бозори Фармон дукони 84 ай бардаро бина бозори Фармон дукони 84 бардаро я 8 я 4 84 ина бардаро бин марамат аксякаги лобохе телефоно овардагим бардаро ай шаҳртуз ай қамсангир ай ҷалдин балхи айраҳои дур бардаро занг мезанед доставка бепулай доставка 25 шаҳр ай вилоят қатмон бардаро бепулай шудам будурен камада подписаться кунем видеои нав мекунем шунам я бардарои кадом тикток дорем инстаграм дорем дар ютуб ҳам канал дорум дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардаро ютубдам канали худмай дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷаи дар панои худ бошем бачаи шаҳртуз ба пеш чӣ гуфтани бачаи шаҳртуза чӣ гуфтани лайкор абзани подписаться кунем бачаи шаҳртуз биен ай дукони 84 телефони чотки бигиред дар панои худ бошем бардаро подписаться кунед